Е бача, мезани қатима ёки гап мезанӣ? Нема гап мезанам. Ҳай сариш кардане. Ман ба ғайрату виҷдони ҳар яки шумо боварӣ дорам. ҳар касе аз шумо бо маблағ, бо кӯмак, бо меҳнат дастгирӣ мекунад, ҳам дар дунё ҳам дар охират худоро сарбаланд мегардонад. ҳар ки як санг барои роҳ меорад, ӯ як қадам ба ободонии ватан мегузорад. биёед якҷо ҳамдаст бошем, ҳамдил бошем, як роҳи хайрро обод кунем. ҳар касе ки даст мегирад, на фақат роҳ месозад, балки раҳмату савоб ҳам мегирад. бале фирдавсшон, дуруст қай кардед. дӯстони азиз, оё медонед ки барои чӣ мо дар ин ҷо қарор дорем? биёен якҷо тамошо мекунем. рафтем. ташаккури зиёд бародарам садои умед. чӣ хеле ки шумо ҳамарӯза дар наворҳоятон тавсия медиҳед ширкати зиёратшоҳро, мо қарор дорем дар дохили ширкати зиёратшоҳ, чун ҳамарӯза чӣ хеле ки шумо мегӯед доруҳои табиӣ ина аз фирмаи Сунамед барои простатит, барои почки, барои пахудения, барои давления, барои геморрой, ина чӣ хеле ки мебинед тамоми равғанҳо, равғани моҳӣ, равғани сиёҳдона, зайтун ва дигар намуди ашёҳое ки аз ширкати зиёратшоҳ шумо тавсия медиҳед, ҳамарӯза дар хизмат ҳастем. тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунем ва инчунин ба ватани азиз. ина чӣ хеле ки мебинед ҳиҷома ва табобати гаймарид бародаромон меоянд, мо дар хизматшон ҳастем. барои маълумоти бештар шумо метавонед ки ба рақамҳои мо муроҷиат ака шумо чӣ кора пеша гирифтаед, чӣ иқдома пеша гирифтаед? салому алайкум ба бинандагони сомонаи садои умед. мо миннатдори худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем. кулли 30 сол мешавад ки пешвои миллат барои созандагӣ ва ободкории миллат саҳм ва кӯшиш худро менамояд. мо сокинони шаҳри Ваҳдат мехоҳем ки як гӯша замини худро мунфарш кунем. ҳаминам замини Тоҷикистон мебошад. саҳми худро бо мардум ва миллати тоҷик мехоҳем расонем дар ҳамин ободӣ ва ободкории шаҳри Ваҳдат. як гӯшаи канори дараи Ромидиш, шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Чорбоғ. ташаккури зиёд. саломат бошед. дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Чорбоғ ки ин роҳе ки шумо дида истодаен, сокинони ҳамин маҳалла сарҷамъ шуда маблағ ҷамъ карда истодаанд ва мехоҳанд ҳамин раҳро обод кунанд. ва ҳар кадоме агар аз шумо мехоҳед саҳми худро дар ҳамин роҳ гузорен, марҳамат ба ҳамин карта саҳми худтонро гузорен. бовар бикунед, ҳар як кори хайре ки мо шумо мекунем, дар номаи аъмоли ҳар яки мо шумо китобат мешавад ва ин савоб ҷорӣ аст, яъне раванда аст то рӯзи қиёмат. биёен сарҷамъ шавему як гӯша, як порча замини ватани худро обод кунем. ин на танҳо як порчаи замин аст, на танҳо хизмат ба ватан аст, ҳатто савобу аҷра мегирем. тағоҷон, ин рае ки бояд мунфард шавад, масоҳаташ чӣ қадар аст? ман раиси маҳаллаи деҳаи Чорбоғ чандин сол шуда кор мекунам. неки ма мехоҳам ки ҳамин раи мо агар ободӣ шавад бисёр ба мо некӣ мешавад. ҳамина ҳар як баромадаи қонуни баромадаи ҷаноби олида мо гӯш мекунем. мо бояд ҳамин кораи ҳамин ҷаноби олиро эҳтиром кунем, ба ҳамин маҳаллаи худмон ёрдам расонем. дар масъалаи мана кору бор боша, мо ягон грамм қафо намегардем. халқ ма ҳамаша ишон лоиҳгудаш мероем мебояд қатъи мо ҳамин мусафедай, кампирай, ҷавоно ҳамаи ҳамин қатъи мо иштирок мекунанд дар деҳаи Чорбоғ. беҳтарин. ҳамин масоҳаташ чанд қадар аст? 1,5 километр. 1,5 бисёр халқи хубаид. мо меҳнат дӯстдорем. ин ҳамин ҳозир гап задан 5 минута ина набоша 50-60 кас ҷамъ мешавад. нигоҳ ки 1-5 минут так дав. халқи беҳтарина ин. ба номусанда ишқоли номусе ки мо ҳамин диёри худмона обод кунем. беҳтарин. соҳибкороне бошанд дар ин кори хайр дастгирӣ кардан мехоҳанд. дастгирӣ кунен, чӣ ба воситаи мо бошад, чӣ ба воситаи дигар кас бошад. биёен сарҷамъона шавем. мардум камбизоат аст, шароитиш ки намераса, ӯ муроҷиат ба шумо доранд. соҳибкорони мо имрӯз барои ободкорӣ, барои ватан, миллат хизмати беандоза карда истодаанд. сохтани роҳ, пул, мактаб, беморхона, масҷид ва дигар ободкориҳо ҳам як гӯшаи ватанро обод кардан аст, ҳам барои пешрафти ҷомеа аст
و حتی فرزندای ما خودمان در اینجا راه میگردیم و میخوانیم و مقصد تبابت میگیریم به هر چی باشد، اینها ثواب جاریه میشوند. یعنی که تا روزی که این چیز وجود دارد در نامه اعمال هر یکی ما و شما کتابت شدن میگیرد. بیاین قفا نمونیم از این کارهای خیر، سرجمانه دستگیری کنیم و هر یک گوشه تاجیکستان سرجمانه آباد کنیم. فرق ندارد او کدام منطقه است، کدام ناحیه، کدام شهر است. برای ما همش وطن است، مادر است. خواهی برادرها چی اقدام میکردن پروردگار به حرمت اسما و حسنا، به حرمت لا اله الا الله کشایش کار و برای کار نصیبش را بگردن خداوند. در یک کسب در یک کاراشون پروردگار موفقیت نصیب شدشون بگردن. اللهم احسن عاقبتنا فی امر کله و اجرنا من خزي الدنیا و عذاب الاخره. خداوند کشایش کار و برای کار نصیبش را بگردن. برادرایی که در سهم گذاشتن یعنی مقصد نیتی راه را آبادی دارن و ای بهترین ای خوشیای جنت نصیب روشون بگردن. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. تشکر. خدا نگهدار.